ассалому алайкум ҳамватонони азиз, имрӯз 11 май 2022. ҳамватонони азиз, мо 2 рӯз пеш видео карда будем, мошин мебия гуфта, фура мебия гуфта, ина фура расид омад. ҳамватонони азиз, мо ай Москва, пад Москва ба Тоҷикистон, Регар, Шаҳринав, Ҳисор, Душанбе, Қурғонтепа, Уяле, Калхозобод, Хӯросон бор равон мекунем. ҳамватонони азиз, 80% бор тайёр. рӯзи шанбе, якшанбе мошина бор мекунем. борора кадомтон бор дошта бошед, инами номерода муроҷиат кунед. кадомтон ай 100 кило зиёд бор дошта бошед, ҳамватонони азиз, инами ҳар ду мошин ба хизмати шумо мерем, пештон қабул мекунем. ҳамватонони азиз, лайка зер кунед, видеора поделиться кунед. ҳаматонда раҳмат. саломат бошед.